Сархати хабарҳо. Қариб 2 миллион евро барои рушди демократия дар Тоҷикистон. Маркази миллии тестӣ аз сокинон хост аз қаллобон эҳтиёт кунанд. Фазои идона ва таҷлили ҷашни Наврӯз дар Душанбе. Салом бинандаҳои гиромӣ, умедворам хубед ва навиди бомдодиро тамошо доред. Имрӯз 21 март аст ва ҷашни Наврӯзи оламафрӯзро ба ҳамаи шумо бинандаҳои азизи Радиои Озодӣ муборак мегӯем. Иттиҳоди Аврупо барои рушди демократия ва ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон зиёда аз 1 800 000 евро ҷудо кард. Ин миқдор пул грант ё қарзи бебозгашт аст. Намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ метавонанд барои дарёфти аз 300 то 400 ҳазор евро дархост диҳанд. Тарҳҳои вобаста ба рушду ҳимояи ҳуқуқи инсон, демократия ва озодиҳои бунёдӣ бар асоси озмун интихоб мешаванд. Раванд 17 апрели имсол ба поён хоҳад расид. Лоиҳаи нав барои пуштибонӣ аз демократия ва ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ин кишвар зери фишор ва маҳдудиятҳои афзоянда мондааст. Дар Тоҷикистон ба иттилои Иттиҳоди Аврупо дар як соли охир беш аз 700 созмони ғайридавлатӣ баста шуданд. Раҳбари намояндагии Иттиҳоди Аврупо моҳи декабри соли 2023 дар Душанбе гуфт, ин ба нафъи демократиясозии ҷомеа нест. Маркази миллии тестӣ аз сокинон хостааст ҳангоми супоридани имтиҳон ва дохилшавӣ ба мактабҳои олӣ ба қаллобон бовар накунанд, зеро ҳеҷ кас ба натиҷаҳои имтиҳонҳои довталабон таъсир расонида наметавонад. Ин ниҳод бо нашри як муроҷиатнома гуфтааст, ки дар ҳамаи раванду марҳилаҳои имтиҳонҳо ба довталабон шаффофиятро кафолат медиҳад ва ҳеҷ гоҳ ба дахолати инсонӣ, тақаллуб ва амалҳои ба ин монанд дар имтиҳонҳо роҳ дода намешавад. Ин марказ эътироф кардааст, ки эҳтимоли фиреби аҳолӣ барои дохил кардани фарзандонашон аз сӯи шахсон ба донишкадаву донишгоҳҳои кишвар ба ивази маблағ вуҷуд дорад. Аз ин рӯ онҳо ҳушёр бошанд, ки фирефтаи чунин қаллобон нашаванд. Марказ гуфтааст, ҳамаи раванди имтиҳонсупорӣ дар марказ бо истифодаи воситаю технологияҳои замонавӣ ва тавассути барномаҳои компютерӣ гузаронида шуда, бехатарию махфияти иттилоот низ таъмин мешавад. Маркази миллии тестӣ бо оғози давраи ба қайдгирии довталабон, ки ҳамасола 1 март оғоз мешавад, чунин ҳушдоре ба аҳолӣ нашр мекунад. Субҳи барвақти имрӯз 21 март дар боғи ғалабаи шаҳри Душанбе гулхани наврӯзӣ афрӯхта шуд ва дар он ҷо суманак мепазанд. Ҳамчунин субҳи барвақти имрӯз корвони наврӯзӣ бо ҳузури бобои деҳқон ва маликаи баҳор зери садои карнайнавозон аз 4 дарвозаи пойтахт ба ҳар гӯшаи шаҳр равона шуда, ба сокинону меҳмонони шаҳр хушхабари фарорасии Наврӯзро расониданд. Ба муносибати ҷашни Наврӯз дар шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои Тоҷикистон як ҳафта боз чорабиниҳои идона идома дорад. Ҳамкори мо Барод Юсуфӣ аз чорабиниҳои наврӯзӣ ва ҳолу ҳавои пойтахт гузориш медиҳад. Садои карнаю сурнай, дафу чанг, рақсу бозӣ, суманаку дигар ғизоҳои наврӯзӣ тақрибан 5 рӯзи ахир меҳмони боғчаву мактаб, корхонаву идора ва боғу гулгаштҳои Тоҷикистон аст. Хиёбону майдонҳои тафриҳӣ бо рамзҳои Наврӯз ороста шуда, сокинон бо ёру дӯст, оилаву кӯдакон ба истироҳат омадаанд. Шукри Аллоҳ, тамошо доранд. Баъд бисёр ҷои бозиёш интерес шудагида барои кӯдако. Хушрӯ шудаги шаҳромон. Аз солҳои пештар чӣ қадр ва ё навигариҳо бисёранд. Пешравӣ чӣ қадр баландай хушрӯ. У сол иҷа бо наврӯзӣ чӣ қадр бо хушрӯ шуда буд, ба фикрам ки ин сол бо хушрӯтар мешуд. Ҳам кӯдакон ва ҳам бузургсолон хеле дӯст медоранд, ки дар назди рамзҳои наврӯзӣ акс бардоранд. Ҷавонон дар тан либоси миллӣ гурӯҳ гурӯҳ ба сайру тамошо баромадаанд. Сол ба сол зебо шудастанд. Омодагӣ ба Наврӯз чӣ хел аст? Бисёр зебо аст. Ҳама ҷо ба ҳама мондагӣ, фасон кардагӣ ман. Кӯдакон аз шавқи зебоиҳои ороста рақсу бозӣ мекунанд ва аз фазои наврӯзӣ лаззат мебаранд. Суманак дар ма кафчасонам, дигар ёздаҳо бо дафчасонам, суманак фати баҳор, фати сабзин дорад. Дар гӯшаҳои мухталифи шаҳр ярмаркаҳои наврӯзии фурӯши молу маҳсулот, асосан маводи ниёзи аввалия таъсис дода шудааст. Сокинон барои оростани хони наврӯзӣ аз ин гӯшаҳо харид мекунанд. Имрӯз шикоят аз нархҳои баланд қариб ки шунида намешуд. Ҳавошиносон рӯзҳои 21 ва 22 мартро дар навоҳии тобеи марказ ва Душанбе боронӣ пешгӯӣ кардаанд. Аз ин рӯ маъракаҳои фарҳангии наврӯзӣ то имрӯз дар гӯшаҳои мухталифи шаҳр баргузор шуд. Ҷашнгирӣ аз иди байналмилалии Наврӯз дар пойтахт пас аз ин ду рӯзи боронӣ идома хоҳад кард. Раиси ҷумҳури Тоҷикистон идро ба мардуми кишвар табрик гуфт ва орзуҳои нек баён кард. Вай аз камбуди барқ, ки имсол Наврӯзро ҳам фаро гирифт, ёдовар нашуд. Зимнан, рӯзи 23 март дар боғҳои шаҳр чорабиниҳои фарҳангӣ ва баъд аз зуҳри 24 март дар майдони Истиқлол бо ширкати раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон намоиши театрӣ ва корвони наврӯзӣ баргузор мешавад. Ҳама чизе ки мехоҳанду мехоҳед дар ин ҷо ҳаст. Тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. Замимаи Радиои Озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангушт задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. Кумитаи амнияти миллии Қазоқистон аз боздошти 4 шаҳрванди Афғонистон дар шаҳри Алмато хабар додааст. Ба иттилои хадамоти матбуотии кумита, шаҳрвандони Афғонистон 16 март ҳангоми додани $5000 пора ба як мансабдори ин кишвар дастгир шуданд. Тибқи иттилои расонаҳои маҳаллӣ, афғонистониҳо аз мансабдори қазоқистонӣ хостанд, ки онҳоро тавассути фурудгоҳи Алмато бо шиносномаҳои қалбакии Испания ва Португалия ба Русия фиристад. Кумита афзуда, ки боздоштшудаҳо мехостанд тариқи Қазоқистон нахуст ба Русия ва аз он ҷо ба кишварҳои аврупоӣ сафар кунанд. Варзишгарони тоҷик дар мусобиқаи байнулмилалии ҷоми поягузорони самбо, ки рӯзҳои 22 ва 23 март дар маркази ҳунарҳои рамзии шаҳри Москави Русия баргузор мешавад, иштирок хоҳанд кард. Мусобиқаи байнулмилалии ҷоми поягузорони самбо бо ибтикори Федератсияи самбои Русия миёни мардону занон дар риштаи самбои варзишӣ, инчунин байни мардон дар намуди самбои рамзӣ баргузор мешавад. Дар ин мусобиқаи пурнуфуз иштироки беш аз 250 варзишгар аз кишварҳои собиқи Шӯравӣ дар назар аст. Ба иттилои довари дараҷаи байналмилалӣ Маҳмуд Абдуллоев, дабири кулли Федератсияи самбои Тоҷикистон, ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 16 варзишгар дохиланд, ки дар сабқати мардон рақобат мекунанд. Бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 21 мартро дар замонҳои гуногун фаро мегирад. Бисту якуми март иди Наврӯз ҷашн гирифта мешавад, ки чун соли нави мардуми форсизабону Ховари Миёна ҳам маъруф аст. Ин яке аз муҳимтарин идҳои тоисломии мардуми тоҷик аст ва бо қарори ҳукумати Тоҷикистон ба муносибати Наврӯз ҳар сол чанд рӯз таътил эълон мешавад. Сана бо баробар шудани шабу рӯз рост меояд ва баъди он рӯзҳо кам-кам дароз шуда гармӣ фаро мерасад. Дар кишварҳои Эрону Афғонистон Наврӯзро, ки боиси таҳвили соли хуршедӣ мешавад, соли нав ҳам меноманд. Созмони Милали Муттаҳид феврали соли 2010 ба Наврӯз мақоми ҷашни байналмилалӣ дод. 21 марти соли 1947 бо як қарори Шӯрои вазирони СССР дар Душанбе Донишгоҳи давлатии Тоҷикистон таъсис шуд, ки 10 сол баъдаш ба номи Ленин гузошта шуд. Аз соли таҳсили 1948 аввалин донишҷӯён ба ин муассиса дохил шуданд. Он замон ҳамагӣ 4 факулта амал мекард, ки мутахассисонро дар бахшҳои геология, биология, таъриху филология ва физикаву математика тайёр мекард. Аввалин ректор Зариф Раҷабов таърихшиноси маъруф буд. Аз соли 2008 исми университет Донишгоҳи миллии Тоҷикистон шуд. 21 марти соли 1911 яке аз устодони калони шашмақоми тоҷик Фазлиддин Шаҳобов таваллуд шудааст. Оҳангсоз, мусиқишинос, ҳофизи халқии Тоҷикистон ва барандаи ҷоизаи ба номи Рӯдакӣ аз ҳофизони маъруфи давр шинохта мешавад. Бештар бо танбур тарона иҷро мекарду аз таблиғгарону муҳаққиқони жанри шашмақом буд. Имрӯз 1000 рубл ба 118 сомонию 20 дирам баробар аст. Бар асоси қурби таъин кардаи Бонки миллии Тоҷикистон, имрӯз 100 доллари амрикоӣ ба 1095 сомонӣ ва 100 евро ба 1187 сомонӣ иваз мешавад. Бинандаҳои азиз, ташаккур, ки шумо Навиди бомдодиро тамошо кардед. Навиштани назару пешниҳоди худро ба мо фаромӯш накунед. То фардо дар ҳамин вақт, Худо нигаҳдор. Бори дигар Наврӯзатон муборак.